салому алайкум ҳамватанои азиз, тамошобинои шабакаи мо. рӯз 16 апрел 2024 шаҳри Дубай. айшаб то саҳра инамхе борон зад, бовар ку талха палхам кафи хеле борон Тоҷикистонда намедонам. инҷо замино ҳама пирёв, раҳу пирёв. раҳ кофтестам барои ки патинкон тар нашава гуфта. ҳама ҷо пирёв шуда, инҷа мошиноям. хоб ин ҳамин наздикии ҷои кори мо ягон 1 километри дига мондагия дар ҷои кор. майда инҷа пиёда мерам. хоб инҷа ки латок надора, канализатсия надора, инам хе овоз ҷамъ мешавад. мумкин хай ахборот дар ҳоли бинен дар интернетҳо ҳоли меброяд. беҳад борони сахт зада буд, набоз ҳаракат иста майда. ҳамҷа на омаде сабдем, ҷа аз кори помощи содагӣ буд, гирдош маҳкам, гирди раҳа маҳкам кардем. як одама свет задай, замин тар, кадом кабел замекани дода буда, задаша свет. метроҳо чизои рӯз маҳкам кардиан, рӯзи ҳама пиёда омадистай. яхе магазинҳое ки тагои подвало дода буданд, ҳама оғлағат кардан. беҳад тӯфони сахт борон, даҳшат. ҳаво гарма, ине ки борон задиста.